абдусаттор пирмуҳаммадзодаро мехоҳанд 7.5 сол зиндон кунанд. маҷлиси миллӣ миқдори хароҷоташ барои соли 2023-ро афзуд. пули изофагии буҷаро Рустами Эмомалӣ чӣ кор мекунад? мардум дар сардиву торикӣ, фурӯши барқ ба хориҷ дар афзоиш. қирғизистон барои президенташ ҳавопаймо хариданист. айбдоркунандаи давлатӣ барои Абдусаттор Пирмуҳаммадзода як рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик 7 соли зиндон хостааст. худи ӯ зимни баромадаш дар мурофиаи додгоҳӣ ҳамаи айбҳои нисбаташ эълоншударо рад кардааст. дар ин бора хабаргузории Азия Плюс бо истинод аз қавли яке аз пайвандони Пирмуҳаммадзода хабар дода навишт, ки мурофиа рӯзи ҷумъаи ҳафтаи гузашта баргузор шудааст. ба иттилои манбаъ, худи Абдусаттор Пирмуҳаммадзода дар мурофиа баромад карда, ҳамаи айбҳое ки аз ҷониби айбдоркунандаи давлатӣ нисбаташ ироа гардид, рад кардааст. гуфта мешавад, вакили дифои Пирмуҳаммадзода дар мурофиа ҳама айбҳое ки нисбати зерҳимояаш эълон шуданд, далел пешниҳод карда бегуноҳ будани ӯро собит кардааст. вале аз ҷониби додрас ин далелҳо ба назар гирифта нашудааст. аммо Муҳаббатшоҳ Балаев, вакили дифои Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, ба хабаргузорӣ гуфтааст, ки додгоҳ рӯзи эълони ҳукмро зикр накардааст. гуфта мешавад, ки мурофиаи навбатӣ дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Душанбе бидуни ширкати наздикони Абдусаттор Пирмуҳаммадзода баргузор шудааст. дар он танҳо вакили дифоъ ширкат кардаасту халос. Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаи 44 сола ва падари 4 фарзанд моҳи июли имсол дастгир шуд ва ба ифротгароӣ гумонбар аст. шумораи кормандони Маҷлиси Миллӣ, Палатаи болоии Парлумони Тоҷикистон, ки роҳбарии онро шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ ба уҳда дорад, бетағйир боқӣ мондааст. аммо хароҷот дар соли оянда 5.5 миллион сомониро ташкил медиҳад. ин маблағ дар қиёс ба хароҷоти имсола 1,4 млн сомонӣ бештар мебошад. маврид ба зикр аст, ки бар асоси сметаҳои Маҷлиси Миллӣ хароҷоти ин палата дар соли 2021 ба 3,9 млн сомонӣ ва дар соли 2022 дар ҳаҷми 4,1 млн сомонӣ тасдиқ шуда буд. роҳбари дастгоҳи Маҷлиси Миллии Тоҷикистон Илёс Идрисзода ҳафтаи равон дар ҷаласаи парлумон тавзеҳ додааст, ки маблағҳои мазкур асосан барои пардохти музди меҳнат, хароҷоти мол ва хизматрасониҳо, инчунин кӯмакпулиҳои иҷтимоӣ равона мегарданд. ҳоло он ки дар сохтор ва рӯйхати вазифаҳои дастгоҳи Маҷлиси Миллӣ, ки ҳанӯз соли 2019 тасдиқ шуданд, ягон тағйирот ворид нашудааст. ба гуфти Идрисзода, басти вазифаҳои дастгоҳи Палатаи болоии Парлумон аз 52 воҳиди корӣ иборат мебошад. рӯйхати вазифаҳои дастгоҳи Маҷлиси Миллӣ дар соли равон низ аз 52 воҳиди корӣ иборат мебошад. пас маблағи изофагӣ ҷудошуда аз буҷаи кишвар ба куҷо меравад, муаммост. қаблан Маҷлиси Миллӣ барои ишғоли ҷойҳои холии корӣ дар дастгоҳи маҷлис озмун эълон карда буд, ки маош аз 1200 сомонӣ то 3300 сомониро ташкил медод. дар ҳоле ки мардуми кишвар аз бебарқӣ азият мекашанд, мақомоти Тоҷикистон содироти барқ ба хориҷи кишварро афзоиш доданд. тибқи иттилои агентии омори ҷумҳурӣ, дар моҳи ноябри соли 2022 ба хориҷи кишвар ба маблағи аз 2,1 млн барқ содир намуд, ки 0,8% зиёдтар нисбат ба ҳаҷми моҳи пешин мебошад. маблағи интиқоли барқ аз Тоҷикистон ба хориҷ дар 11 моҳи соли ҷорӣ беш аз 103 млн доллар сурат гирифтааст, ки 10,2% бештар дар муқоиса бо моҳҳои январ-ноябри соли 2021 мебошад. дар моҳҳои январ-ноябри соли 2022 ҳиссаи барқ дар ҳаҷми умумии содироти ҷумҳурӣ 5,2%-ро ташкил додааст. мақомот ба интиқоди мардум, ки чаро барқ ба соҳибони аслии он, мардуми кишвар дода нашуда ба хориҷ содирот мешаванд, чанд баҳона меоранд, ки аз ҷумла аз даст надодани харидор, ниёзи кишвар ба асъор ва ғайра мебошад. дар ҳамин ҳол коршиносон ва мухолифин мегӯянд, маблағи ба дастомада аз содироти барқ ба сурат ҳисобҳои офшории хонаводаи раисҷумҳур интиқол ёфта, танҳо қисмати каме аз он ба кишвар ворид мешавад. гуфтанист, нерӯи барқи Тоҷикистон ба Афғонистон ва дар давраи баҳору тобистон, моҳҳои май-август ба Ӯзбекистон интиқол меёбад.
طبق قرارداد با شرکت دا افغانستان برشنا شرکتی افغانستان برای سال 2022 در موسم تابستان به استعمالگران این کشور شبانه روزی تا 400 مگاوات برق انتقال یافته، در موسم تیرماه و زمستان حجم آن 10 برابر تا 40 مگاوات کم کرده می شود. موافق قراردادهای امضا شده از سال 2022 تاجیکستان به افغانستان 1.5 میلیارد کیلووات ساعت برق انتقال می دهد. برای هر 1 کیلووات ساعت افغانستان 4.67 سنت مبلغ پرداخت می کند. دستگاه پرزیدنت قرغیزستان روندی به طور لیزینگی خریداری کردن هواپیمای خصوصی را به انجام می رساند. در این باره ایربال سلطانبایف کاتب مطبوعاتی پرزیدنت قرغیزستان خبر داد. با گفته سلطانبایف جانب قرغیزستان تصمیم گرفته است که یا از شرکت بمباردیا چالنجر و یا از شرکت امبرایر لگاسی هواپیما خریداری کند. این هواپیما برای سفر هیات‌های خرد به خارج استفاده خواهند شد. ماه سپتامبر سال 2022 صادر جباروف پرزیدنت قرغیزستان با هواپیمای خصوصی بمباردیا گلوبال اکسپرس XRS به شهر نیویورک ایالات متحده آمریکا پرواز کرده بود. آن زمان سخنگوی پرزیدنت قرغیزستان خبر داده بود که دستگاه پرزیدنت تصمیم دارد هواپیمای خصوصی را به طور لیزینگ خریداری کند. سلطانبایف سخنگوی پرزیدنت قرغیزستان گفت هواپیمای تو 154 که پرزیدنت بیشتر با آن به خارج پرواز میکرد سوزشواری زیاد خرج میکرد و همزمان نه همیشه میتوانست که تا اروپا یا ایالات متحده آمریکا پرواز کند.